коршиносони тоҷик ба натиҷаҳои интихоботи президентии қирғизистон ки дар он Содир Ҷаборови 52-сола пирӯз шуд, назарҳои мухталиф доранд. абдумалик қодиров таҳлилгари тоҷик мегӯяд, бо вуҷуди шаффоф ва бетақаллуб сурат гирифтани интихобот намешавад онро одилона номид. то куҷо одилона буд, ин аллакай масъалаи дигар аст, чун он президенти тозаинтихоби қирғизистон Содир Ҷаборов ки ба наздикӣ аз маҳбас берун шуда буд ва дар ҳамун маҷрои он талотумҳое ки рух дода буданд ба сари қудрат омад, ҳатман ки аз вазъияте ки дошт истифода кард, аз ресурсҳои гӯем ки ҳукуматӣ хеле ба хубӣ истифода кард ва тавонист ки бо як фосилаи хеле зиёд ҳокимиятро ба даст орад ва ғолиби ин интихобот шавад. дар интихоботи рӯзи 10 январ Содир Ҷаборов аз рақибонаш бартарии ҷиддӣ дошт ва бо ба даст овардани 79% раъи интихобкунандагон дар ин кор зори сиёсӣ ғалаба кард. раиси анҷумани сиёсатшиносони Тоҷикистон Сайфулло Сафаров бар ин назар аст ки натиҷаҳои интихобот ба воқеият наздик буда дар Қирғизистон мардум номзади худро интихоб карданд. албатта дар муқобили Ҷапаров боз дигар номзадҳо ҳам ҳастанд ва дигар қувваҳо ҳам ҳастанд ва онҳо мехоҳанд ки онҳо ҳам ғалаба кунанд, лекин мазмуни демократия ин аст ки аксарият аз болои ақалият ғолиб меояд ва ақалият бояд ки итоат кунад. интиқодҳо аз кори Ҷаборов ва тими интихоботияш зиёд аст, аз ҷумла ин ки онҳо ҷонибдори тақвият додани нақши президент ҳастанд ва мехоҳанд дар Қирғизистон низоми парлумониро ба президентӣ табдил диҳанд. низоме ки дар кишварҳои дигари Осиёи марказӣ солҳо боз таҷриба мешавад ва ҳомиёни ҳуқуқ аз такрори он дар Қирғизистон нигаронанд. коршиносони тоҷик ҳам дар ин маврид назарҳои мухталиф доранд. сохти парламентӣ чӣ хеле ки дар вақташ мо гуфта будем, барои Қирғизистон, Тоҷикистон ва баъзе кишварҳои Осиёи марказӣ он қадар сохти хуб нест ва ба зарари онҳо тамом мешавад. чунки дар ин ҳолат қувваҳои гуногуни сиёсӣ, партияҳои гуногун яъне метавонанд ки дар парламон байни худашон низоъ ба вуҷуд биёранд ва мардумро безобита кунанд, сулҳу амониро зери хатар баранд. аз ин сабаб ки халқи қирғиз фаҳмидааст худаш ки ин корашон ғалат буд ва онҳо бояд ки ислоҳ шаванд ва оромиро сохти президентӣ бояд ки таъмин намояд. Қирғизистон ки имрӯз дар Осиёи марказӣ ҳамчун як ҷазираи демократия ба ҳисоб меравад, мо бисёр намехоҳем ки ҳамин ҷазираи демократия ба ҷазираи худкома табдил ёбад ва чун таъсири он ба дигар кишварҳои Осиёи Миёна ҳам мерасад. дар интихоботи рӯзи 10 январ дар Қирғизистон 1,354,000 нафар иштирок карданд. мақомот гуфтанд эҳтимол сармои шадид боис шудааст ки мардум камтар ба нуқтаи райдиҳӣ бираванд.